салом бинандагони хабартиҷиб 80% даъвогарони муҳоҷирон ки бо қарори фсб аз федератсияи русия хориҷ шуданд намедонанд ки чаро онҳоро депорт карданд. судҳо документҳое ки дар ҳолатҳое ки фсб-и русия дар бораи депортатсияи муҳоҷир аз қаламравии кишвар яъне берун кардан аз кишвар исрор меварзад осон намекунанд. Ин хулосаро шӯъбаи иттилои Новая газета ҳангоми омӯхтани тақрибан 100 санади судӣ, 100 документ то 150,000 документ соли 2012 то 2019 ба даст овардааст. Инҳоро ҳамеша проверка карда истоданд ки ҳолон кӣ ва барои чӣ депорт шудааст. Инҳо тафтиш мекунанд аз соли 2012 то 2019. баъд агар қонуншиканӣ дар ин ҷо бисёр шуда бошад, ҳамон судро меқапанд ва худи судро суд мекунанд. баъд одамҳое ки дохили ҳамон шудагӣ буд, ҳамонҳоро меёбанд ва фсб аксар вақт ба суд тамоми далелҳоро ба бораи сабабҳои муайянӣ пешниҳоди фиристодани берун кардани шахс аз қаламравии кишвар бо ишора ва махфияти маълумот пешниҳод намекунад. аммо суд ваколат надорад ки маводи тасдиқкунандаи тарсу ҳаросро дар бораи ҳузури як муҳоҷири мушаххас дар кишвар талаб кунад. дар байни маълумоти мавҷуда дар бораи сабабҳои депортатсия аксар вақт вайронкунӣ, қонунгузории муҳоҷират, вайронкунии ҳаракат дар роҳ ва каме камтар дигар ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нишон дода мешавад. дар ҳолатҳои дигар сухани дар бораи таъқиби ҷиноятӣ, рад кардани иҷозат, барои истиқомат бекор кардани патент ва дигарон. аксаран дар ҳолест ки аз мобайни 23 муҳоҷир танҳо якташонро вид на жительстворо баргардонданд, 22 касро депорт карданд ва чаро барои чӣ онҳо намедонанд. суд яъне тарафи 90% тарафи фсб мешавад, чунки вай гуфта наметавонад. фсб документҳоро медиҳад ки мегӯяд ман инҳо зарароваранд ё ки ягон делаи ҷиноятӣ мекунад ё ягон хел баҳона карда муҳоҷиронро аз кишвар берун мекунад. ҳозир бисёр ҳамхел шуда истодааст ки муҳоҷирон бисёршон ҳамхел шудагӣ ва инро бояд як одамое ки бошад ки ҳамин тафтиш кара бароянд. ҳозир ана ҳамин документҳоро тафтиш кара истоданд аз соли 2012 то 2019 тафтиш кара мебуранд. агар қонуншиканӣ шуда бошад, ҳатман онро пешниҳод мекунанд ба суди калон. дӯстони азиз, шумо ҳам яке аз агар ғалтидед дар дастаи милисаҳо ё ки дигар судҳо, шумо бояд ба суди вилоятӣ, ба суди ҳамун яъне баланд судя шумо бояд ариза нависед ки инҳо манро масалан беқонун инҳо қонунвайронӣ шиканӣ кара истоданд ва шумо бояд ариза нависед ки ҳамехел сразу биромада наравед. ин бисёр ҷиддӣ аст. шумо нависед дар комментария чӣ саволҳо доред, албатта ҷавоб хоҳем дод.